вақтҳои охир дуд ба дардом давона шид дар намуд кайфҳои аралаши ошиқ девона шид ай барги сабзи талх часпидам да химия интизор мондум ба умед шояд рӯзе кимия гарчи дигар номумкин ай якҷо шидани мо негма бадли чашми чор баргаштан та интизор дил пояндози пеши под мекунам агар ки баргарди биё гар болои сарам ҷод накам бугу номардӣ зора мекунам шамолои баҳора то буд биёра ё бӯи сӯхтаи дили маи ба дарман мабарад гар касе хабари мурдани шуд биёра айдаи хабар чизе ки дорум да ҳаётам бараш соло гузашту неке оли амада амӯи оли амо шихтам вало оли амада орзуи неке афсус да байн девори ҷидоия ямаи махлуқа якҷо шидани мо норозиай даст ба боло бардоштаи худо тыра талаб кам худорам тыра надод май ки дига битабунта баъди ты чандта ош омада рафта ҳаётам мурда дили сиётам касера дӯст надоштам монанди чашмакҳои сиёҳ дунёмам сиёҳ шид хотират кашмари шабом дардод ба ҷонам балоши баъд ма рехтам бардоштам масти бехонам кад далозам девона раву монанди девонам кад партофта дихандака баъд мебини хандакам рожай палёни то саҳар алока пуфка сангака кош мешидак вақта қафо гардонда ай соли 25 қафо гардем 2014 вақтҳои ма ва ты якҷо бари ҳам будем дурай ғаму дарди дунё хандида хирсам будем ӯ вақт ҳақлат намегирифтак имову ватсапа як ноке бепиштак дошти тай курпо ба ҷошида занг зада пас гапзанӣ то акод нашнава овозта ба ханда ва гапҳои хишу рӯз када шави дароза таги мост ҷои вохири дуборда ҳафта меомади қати дахрана када дигоната ӯ да болои мост истода мекадак назорат то ягона ҳула авлоду да код қатим набинад афсӯс гузашту рӯзо ёдиш ба хайр хотира шид мо мурдем да асрата тана нафса дай дига шид ай нигоҳи раи омадана диди чаш хира шид онаша обара якҷо шидан мо нашид ки нашид